ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Мехоҳам имрӯза видеода барои шумо намхел паплинои нусхаҳои дубайскиро нишон диҳам, вале ино дубайски нестанд, аммо беҳад сифатшон хубай. Ҳамина нусхаҳои дубайскиш мумкин ки 600-650 сомон бошад, вале ино аз унамудо бадтарӣ надоранд, беҳад хубанд. нархи ино аз паплиное ки ман имрӯз нишон медиҳам аз 200 сомон то 400 сомон ай. Аз ҳама қиматаш 400 сомон ай. Ина намудо ки ҳозир мебинед ҳамаш ино 350 сомиянд. нархи донааш оптумуш бо арзон ай. беҳад хушрӯ паплинош нусхаош. марҳамат, агар ба шумо дар кор бошад метавонед ба мо нависед. Мо доставка дорем ба Русия ки дар муддати 1 моҳ мерава мерасад. материалошон паплиношон ламиражӣ ай. набинед ламиражи паплин ин хел блестящий ай. аммо паплинан. на марҳамат, кадом ранге хоҳед, кадом нусхае хоҳед ҳаст. ҳамина чӣ хеле ки гуфтам, вай нусхаҳои дубайшам ҳаст ки ва ё аз 600 сомон болоянд. иҷада инчунин ҳаст анаи намудош лавдоманиян бисёрош. касоне ки мехоҳед лавдоманӣ, марҳамат, агар ёддошта бошед, мо паплинои арзони мисол 170 сомонаи вишифкадорам нишон дода будем дар видеомон. агар ба шумо дар кор боша ҳастай паплинои 170 сомона ино бошад. ине ки ҳозир дида истодаед, нархошон намехелай 350 сомонӣ. на марҳамат, аз ҳама қиматаш иҷада 400 сомон ай. ҳозир ман нишон метам кадом ай. агар дуруст фаҳмида бошам, инам дуташ қимат ай. чӣ хеле ба мо фурӯшанда фаҳмонд. ира бинед гулош хел 3D ай. буромадаги меиста гулош 3D. ду ранг дора. 400 сомон ино. ранги сабз дора, баъд анами хел фиолетове. тамом. ин тарафш бошад бо ҳам ҳамин хел донада 350 сомон. ана вай сиёҳу сирх. инаш 400 сомон яъни сабз. лавдоманияй. нусхаш беҳад фасон ай дӯстони азиз, чун бо аз наздик мебинед. боварӣ дорам ки писандтон мегарда. на марҳамат, аз анаин аз гул беҳад рангои хушрӯ дора, зиёд ай рангош. марҳамат, як ба як тамошо кунед. кадом ранге ки ба шумо дар кор бошад ба мо нависед. мо чӣ хеле ки гуфтум доставка мекунем. чизи дигар ки дӯстони азиз, агар шумо дар Тоҷикистон бошед, дар Душанбе бошед, омада харидорӣ кардан хоҳед, пас ин видеора ман аз Корвон, аз тарафи Пажарка, нолевой дарвоза, дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. касе дар анамин комментария нависта буд ки нолевой дарвоза нест. дӯстони азиз, нолевой дарвоза ҳаст. тарафи Корвон сити биёед, таги нависҳо дар оҷа пеш аз якум дарвоза як дарвозаи дигай ай. ҷои анамон якум рядаш оптуми паплин фурӯшо мешавад. ҳамунҷа гап занед, нишон метиҳанд нолевой дарвозара. на марҳамат, ин видеора ман аз анавай нолевой дарвоза дуюм рядаш ба навор гирифтагӣ ҳастам. бисёр ҳам паплинои хушрӯ. ина ин нош бошад ба фикрам 250-260 сомон буданд ҳамин намудош. аз ино бо сифати поёнтараш ҳаст арзонтар ай. инчунин ана ин намудо ино шалакай 350 сомонаву боз ҳам бо 400 сомонаш ҳаст. чӣ хеле ки ман ба шумо гуфтам, паплини арзонам ҳаст, вишифкадоро қиматам аст. азбаски ино ҳамаш ваян нусхаҳои дубайскиян, ҳам материалошон ва ҳам анами зарошон нархи камакак дигартар ай. ҳаминам бо аз ин даст сорти поёнуш ҳастай ҳамин нусхаҳора ва ё шояд ки 20 сум 30 сум арзон бошанд. зиёд неву ҳамин қадар арзонанд. на марҳамат, ина инамудшам ҳаст. дар баъзе ҷоҳо ҳаминора дубайски гуфта мефурӯшанд, вале дӯстони азиз ино дубайски нестанд. дубайски тоза 600 сомон ай. ана ин намудош бошад 400 сомонӣ ба мо фаҳмониданд. ин намудошам беҳад бинед гулошам хушрӯвай, нусхаошам ҳангоме ки курта мекунед аҷоиб хушрӯ мебуранд. барои тӯи маърака рости чӣ хеле ки медонед тобистонои худмон чӣ қадар гарм аст.
ино барои туи маърака аз комбахту дигарда ино нақстаранд, ки ҳам салқини хушрӯ, ҳам намудшам вечерняй. На агар касоне ки дӯст медоред паплина, бинед чӣ қадар нусхаҳои нави хушрӯ омадагӣ ҳаст. Метавонед ки омада аз корвон харидорӣ кунед, агар дар Тоҷикистон бошед. Вале хоҳароне ки ино ба ваё маъқул шуда бошанд, ин материалҳо ва гирифтан мехоҳанд, метавонед суратҳошона гирифта ба наздиконатон равон кунед, то ин ки дилхоҳ либоси шуморо пайдо кунанд. Ана инам дошт бошад 350 сомон иш ламиражи неву паплинияй. Ҳаминам чанд ҷода чанд нархай ростига ман нафаҳмидам. Ба фикрам аз ҳиноям сифатошон фарқ мекунад. баъзе ҷоҳода 300 сомонӣ дидам. Инҷа да 350, вале и блескаш хушрӯтар метава аз ӯ 300 сомада. Ина ино бошад 190 ё 200 сомон. Ай дӯстони азиз, ҳамина рости нархи аниқша нафаҳмидам, вале як видео пеш ба фикрам 200 сомӣ буд. Дар як видео пеш ман аз дигар дукон вақте ки паплинои вишивкадора видео кардагӣ будам, дӯстони азиз, дар ҷо ҳамин хел нарх дошт. Инчунин инҷада бо ҳаст 350 сомоно. Иноям нусхаҳои туркиян, не нусхаҳои дубайски ҳамин паплино заркати вай задагиад вишивка. Набинед хучон беҳад паплинои хушрӯ, нусхаҳошам хушрӯ. Агар хоҳед аз иноям ҳаст. Ана инам дошт бошад 190 сум, 180 сум ба фикрам. тарафаш бошад 350 сум. ин нархҳое ки ман гуфта истодам, тамошобинони азиз, ино ҳамаш нархҳои донаянд. Касоне ки мисол бисёр гирифтан мехоҳанд, оптум ва ё бо арзонанд. иҷада бо нами хел нусхаҳои нави адрас омадагӣ ҳаст. Касоне ки дӯст медоред гулои адраса, бинед чӣ қадар сифати хуб кати омадааст. 200 сомонӣ нархи донаш. Касоне ки бо зиёд мегиранд, арзон мешавад. Бори навай ҳозир ҳамин хел нарх дорад. Шояд ки якчанд муддат пас бо арзон шавад. Барое ки ҳама вақт ҳамин хеле ки бори нав аввал вақте бозор да медрояд, қиматтаракай. Чун як муддат бигзара, шояд ки кам савдо мешава ҳамо гул, ё ин ки бисёриё меёранд аз ҳамо гул, баъд вая арзон мекунанд бора. Хулас, ана бинед, иҷада бо ҳаст ана хел паплинои вишивкадори арзонтар, яъне 180 сомонаву 170 сомонаву 200 сомона. Инамино ҳамаш ҳам хеле нархи донаш аз 170 сар мешавад то 200 сомона. ҳамие ки ҳозир дидестед. бисёр рангҳои хушрӯ дорад, рангҳои маҳин, рангҳои хушрӯ. Не лавдоманиёш бо нигина доранд. Бисёрш паплиния, бисёрш ламиражияй. Ламиражия не ламиражи тобистона, дӯстони азиз. ҳам паплинай ҳамқае ки вай метия, блеск метия паплин. ина бинед чӣ қадар гулои ҳархела дора, рангҳои ҳархела дора. агар хоҳед, метавонед ки аз ино дархост кунед. хулас, интихоби хеле васеъ барои шумо дар бозори Корвон. намарҳамат, аз ин фиолетови бисёр буд, ҳозир фақат як донаш мондай. дигарош бошад ҳаст. кабуд аст. аднатони касе мехоҳед, бинед аднатони вишивказадагӣ кабуд. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. Сарбаланду